андаке дуртар аз маркази маъмурии ноҳияи шаҳри Туз дар деҳаи Саёд ёдгории қадимаи машҳуре боқӣ мондааст, ки марбут ба замонҳои қадим мебошад. он диққати сокинон ва меҳмонони кишварро, инчунин олимону таърихнигоронро ба худ ҷалб кардааст. ин ёдгории қадима мадрасаи Хоҷа Машҳад ном дошта, маркази таълимӣ ба ҳисоб меравад. ёдгории мадрасаи Хоҷа Машҳад яке аз ёдгориҳои нодири на танҳо ҷумҳурии Тоҷикистон, балки метавон гуфт, ки Осиёи марказӣ ба ҳисоб меравад, чунки аз ҷиҳати сабки меъморӣ, аз ҷиҳати санъати яъне ки сохта шудани ҳамин иншоот ва аз ҷиҳати он маводе ки дар он истифода шудааст, дар ҳақиқатан он хеле арзиши баланди фарҳангӣ ва таърихиро дорост ва замони сохта шудани он. ин одам исломшунос, меъмор, муҳандис, яъне як донишманди замони худ будааст. Вай тавонист ки мардумро барои сохтмони чунин бино даъват кунад ва ин биноро аз худ барои мо ёдгор гузорад. бино ҳамчун намунаи ёдгории таърихӣ ва санъати меъмории асрҳои нӯҳ ба даи халқи тоҷик буда, аз ҳунари волои иморатсозии гузаштагони мо дарак медиҳад. як гурӯҳи бостоншиносони рус барои шиносоӣ бо таърихи халқи тоҷик амал карданд, монанди Немцова, Беленская ва Сергей Хмельницкий. онҳо бо таърихи халқи тоҷик шинос шуда аз бозёфтҳои ин мадраса бархурдор шуданд ва ба ин фикр омаданд, ки ин ёдгорӣ дар асри нӯ сохта шудааст дар замони салтанати давлатдории Сомониён. зеро усули сохтмон, усули сохта шудани мадраса ба ҳамин давраи Сомониён хос аст, чунки дар Самарқанду Бухоро ин хеле ёдгориҳо дар ҳамин тарз қарор дорад. ҳама инҳо хеле нодир ҳастанд барои мо, барои халқи мо, барое ки аз як ҷиҳат агар ҳисоб кунем, мадрасаи Хоҷа Машҳад қисмати яъне мақбаравӣ ки ба шакли гумбазӣ пӯшонда шудааст, ин шакли аввалини гумбазие ки мо дида метавонем дар Осиёи марказӣ ва баъди ин мақбараи Сомониён аст дар Бухоро ба ҳамин шакли гумбазӣ ки пӯшонда шудааст ба он вай. Ва албатта аз ин ҷиҳат ҳам дар мо ин хеле як гӯем ки аҳамияти бузурги таърихӣ доранд, ҳамчун як ёдгории нодир ба ҳисоб мераванд. сохти бино, деворбандӣ, аркҳо, нақшу нигорҳои қисмати пеши бино, роҳурав ва ду иншооти бузург, ки онҳоро ба истилоҳ дугоник ҳам меноманд, гувоҳи онанд, ки бино хеле мустаҳкам бунёд шуда то замони мо бо андаке нуқсон омада расидааст. мадраса аз ду бино иборат аст аслан, ки ба ҳамдигар хеле монанд ҳастанд ва баъзан онҳоро дугоникҳо ҳам мегӯянд. барои он ки яке аз онҳо мақбара ҳаст, дигаре дар гузашта ҳамчун масҷид будааст ва ин масҷид ва мадраса дар назди мақбара пайдо шуда ташаккул ёфтааст. андозаҳои ду бино аз ҳамдигар фарқ мекунанд. масалан бинои тарафи шарқӣ баландиаш 13 метр, бараш 11 ба 11 буда, ҳамчун ҷои дарс тайёркунӣ хизмат кардааст. ва бинои тарафи ғарбӣ баландиаш 14 метр буда, бараш 10 ба 10, ҳамчун ҷои қироатгоҳ хизмат кардааст. ҳатто ҳамин хел фикрҳое аст, ки худи аллома Носири Хусрав дар ҳамин мадраса дар вақташ таҳсил карда будааст. яке ҳамин одамони бузурги ҳамин ноҳия, ҳамин диёри Тоҷикистон таҳсили илм кардааст дар ҳамун замони қадим, ин Носири Хусрави Қубодониё мебошад. ба як ривоят мегӯяд, ки он кас 7 сол дар ин ҷо таҳсили илм намудааст, аз соли 1026 то 1033. аз рӯи маълумотҳо бино пурра аз он хиштҳое омода шудааст, ки дар худи ҳамин макон пухта шудаанд. агар ба хиштҳои пухтаи ин мадраса дақиқтар назар афканем, мебинем, ки ҳаҷму андозаи гуногун доранд.
ғиштҳо дар ҳар нақшҳо дар ҳар андоза қарор доранд. Масалан ғишт дарозияш масалан 26 ба 26, паҳнияш 4.5 сантиметр, ғишт 23 ба 26 ва 15 ба 10. ҳамин хел дар ҳар як шакли сохтани ҳамин бино дар ҳар як кунҷҳое ки нақш гузоштааст ба ҳамон мувофиқ ғишта сохта шудааст. ғафсии қабати поёнии деворҳо аз 2.5 то ба 3 метр мерасад ки ин ба устувории қабатҳои болоӣ мусоидат мекунад. гумбази бино низ аз чандин қабат хиштҳои пухта иборат буда сурохиҳои мобайн ба вайрон нашудани бино сабаб гаштааст. ҳамарӯза ба ин макон тамошобинони зиёде меоянд. масъулин ба ҳар яки онҳо доир ба аҳамияти ин бино чун ёдгории таърихию меъморӣ муфассал нақл мекунанд. вақти борон меборад инҷо чакчака меафтад аз бас ки фишори ҳаво аст, яъне ба воситаи ҳаво борон аз ин дур партоф мешавад, фақат чакро меафтад. бинед дар биёни чӣ хел так инҷо саби ин чи ин ҷои устод меҳроб меборад, ҷои муаллим нест. ҳар як гӯшаву канори ин бино тамошобинонро ба ваҷд меорад. он сайёҳони хориҷие ки ба тоҷикистони мо ворид мешаванду аз манзараҳои тоҷикон баҳра мебаранд, инҷо албатта қадамранҷӣ мекунанд, аз ҳунари воло ва меъмории халқи тоҷик шинос мешаванд. имрӯз бо назардошти арзиши фарҳангӣ, баёнгари санъати бузурги меъмории ниёгон будани мадрасаи хоҷа Машҳад онро ба феҳристи мероси таърихии ЮНЕСКО пешниҳод карданд. корҳои ободонӣ дар самти барқарор намудан ва ба ҳолати аввала баргардонидани ин ёдгории машҳури таърихӣ давом доранд. ин омил ба муаррифии бештари таърихи бостону фарҳанги қадимаи сарзамини мо шаҳодатгар аст. метавон гуфт ки ба пуррагӣ қисмати асосии ин мадраса тармиму таъмир шудааст, фақат қисмати ҳавлии он ва ҳуҷраҳои донишҷӯён монданд ки онҳо аксаран аз хишти хом ва гил сохта шуданд. ва мутаассифона ин ҳавлӣ ба пуррагӣ дар муддати чанд аср, як 800 сол ки зиёда аз 800 сол ба қабристон табдил ёфтааст. барои ҳамин дар оянда мавқеъи нақшае ки алҳол таҳия шудааст, барномаи давлатӣ доир ба ҳифзи мероси таърихию фарҳангӣ барои солҳои 2012-2020 мо тасмим гирифтем ки давра ба давра ин ба пуррагӣ яъне ки озод карда шуд ин ҳавли ҳуҷраҳо, то ин ки мо як қисми ҳуҷраҳоро ба маърази тамошобинон гузорем ва он сайёҳоне ки ба ин ҷо ба дидани ин ёдгории бисёр нодири халқи мо меоянд ва бояд ки ба пуррагӣ як маълумоти муфассале дорем ба он пайдо намоям. албатта ҳамаи ин ёдгориҳо аз нав эҳо шуданд бо кӯшиш ва ғайрати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, махсусан президенти муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар инкишофи бино, дар сохтмони бино ҳиссагузорӣ карданд ва мо аминем ки боз ин гуна ёдгориҳои тарихӣ аз нав эҳё мешаванд ва манзури хориҷон гардонда мешавад. онҳо аз санъати баланди халқи тоҷик баҳра мебаранд ва ба тамошои он албатта ҳиссагузорӣ мекунанд. ин буд як саёҳати кӯтоҳи мо дар ёдгории қадимаи мадрасаи хоҷа Машҳад. боиси қайд аст ки асрори ин мероси гузаштагон зиёд аст ва бо пайдо шудани саҳфаҳои нав вобаста ба ин макон мо боз ба ин ҷо бармегардем.